Ассалому алейкум донишҷӯёни азиз. Мавзӯи имрӯзаи мо аз фанни физиологияи патологии аллергия мебошад. Аллергия баланд ҳассосияти организм мебошад. пеш аз он ки видеоро дарсро оғоз кунем, ман ба шумо гуфтаниам ки агар ба лаҳҷаи ман нафаҳмед, аз шумо узр пурсиданиям ва баъзе хатогиҳо мешавад, аз шумо узр пурсиданиям. Чиқадар диден? Баландҳассосият асосан 4 типи асосиро дар бар мегирад. Ба 4 тип ҷудо мешавад. 4 тип дар навбати худ механизми худро дорад. Ана типи 1, 2 ва 3 инҳо антиген дорад. Чорумаш антиген надорад. Ана акнун типи 1-ро оғоз мекунем. Типи 1. Дар типи 1 антиген озод аст дар организм. Чӣ хел озод? Масалан мо ҳангоми чангро нафас мегирем, ин чанг я аллерген аст, антиген. Парипартуш як чиз аст. вай ба организм дохил мешавад, дар любой ҷо метавонад равад тавассути роҳи нафас, дар респиратори узвҳои нафаскашӣ метавонад дар ҳама ҷо равад. Масалан шуш, трахея, инро мегӯяд озод аст. ин либо озод ва ба организм бегона. Озод ва бегона дар хотир гиред. Антитела бошад. Антитела ин чизе ҳаст ки бар зидди ҳамон антиген равона карда мешавад. ҳозир шумо фақат ҳамон чизе ки ман менависам дар хотир бигиред, дар оянда ман шумо ба механизм фаҳмода метавонам. Антиген, антитела дар инҷа иммуноглобулин Е мебошад. Иммуноглобулин Е ба часпида антитела дар ҳама вақт дар типи 1 иммуноглобулин Е он часпида аст, озод нест. Ва мисли антиген озод нест, вай часпида аст. Ба кичо часпида аст? Ба ҳуҷраҳои фарбе часпида аст. ҳоло инро дар механизмиш мефаҳмонам. ҳозир фақат ҳамон қаша дар хотир бигиред, тамом. Дар типи 2 антиген. Дар типи 2 антиген озод нест дар типи 2. Часпида ҳама вақт. ҳама вақт часпида. Ба киҷо часпида? Ба бофтаҳои организм. Дар любой бофтаҳои организм, дар ҳамаи бофтаҳои организм вай метавонад часпида истад. ҳама вақт часпида. чӣ хел яъне? Масалан эритросит дар болои эритросит сафедаи махсус аст. Ана сафеда вай часпида аст. ҳамон эритросит ба куҷое меравад, ин ҳам меравад, вай часпида аст. ана вақте ки ҳамон часпидагӣ, ҳамон сафедаш структураи худашро дигар мекунад, вай ба организм чизе бегона мешавад ва антиген табдил меёбад. ин ҳамон қаша дар хотир гиред. дуюм мисол, дар мембранаи ҷигар ҳамон хел сафедаҳо мавҷуд аст ки вай як нишон медиҳем. дар мембранаи ҷигар сафедаҳо ҳаст, часпида ҳаст дар ҳамон мембранаи ҷигар. ва ҳангоми сохти структураша дигар кардан, вай ба организм бегона антиген мешавад ва он антитела синтез карда мешавад. эритросит ҷигар мисол часпида аст ҳама вақт дар бофтаҳо. ба фикрам фаҳмидед.
ana akun antitella bar ziddi antitella dar tipi duyum hamma vaqt immunoglobulin sinfi J va M. Hamma vaqt immunoglobulin sinfi J va M hast. Dar tipi duyum antitella, dar tipi yakum antitella immunoglobulin Y va immunoglobulin JM hast. Ana yak chizi digar. Dar tipi yakum va duyum antigen ozod va begona antigeni tipi duyum hamma vaqt chasbida dar bofta xo'p. Ana antitella immunoglobulin antitella tipi yakum immunoglobulin Y chasbida ba hujayraҳои фарқи ҳама вақт антитella бошад, антителла дуюм иммуноглобулин J ва M вай озод нест. Вай куҷое ки талаб мешавад дар ҳамон ҷо ҳосил мешавад бар зидди иммуноглобулин J ва M. Анакун як савол. Оё ҳар ду типи ана ҳамон баландесасия дар хун гардиш карда метавонад ё не? Дар хун гардиш карда метавонад ё не? Наметавонад. Барои чӣ? Барои он ки антиген озод аст, антигенш озод аст. Вақти нафас мегирем масалан чанг дохил мешавад. Нафас мегирем вай озод аст. Ну иммуноглобулин Е антителлаи вай дар тучнои клетка ҳуҷайраҳои фарқи часпидагӣ аст. Вай наметавонад циркулясия шавад. Ана дуюм наям худи ҳамохел ҳама вақт часпида дар бофтаҳо антигени типи дуюм вай наметавонад циркулясия шавад. Хунгардиш хати гардиш кунад наметавонад. Ана дар типи сеюм бошад, дар типи сеюм антиген дар типи сеюм антиген дар типи сеюм озод антителла immunoglobulin sinfi J va M. Sinfi J va M har dush yak chiz. Vale. In ozod hast. Hamma vaqt ozod hast. Ana akun savol. In sirkulatsiya karda metavonad. Барои ки har dush ozod ast. Тавассути хун сиркуляция мешавад. Хун гардиш карда метавонад. Анам қашабаёр бибинед тамом. Дар типи чорум дар чӣ мешавад? Типи чорум чӣ каре ки гуфтем? Вай антиген надорад. Бо ҳамроҳи ҳуҷайраҳо бо ҳамроҳи ҳуҷайраҳои ҳама вақт бо ҳамроҳи ҳуҷайраҳо мисол Т лимфоситҳо Б лимфоситҳо ин мешавад типи чорум. ҳамон қашадари гӯяд ки антиген дорад чорум надорад. Анакун бачаҳо ин без антителла Б антиген без антиген Б антиген ҳаст. Анам қашадариё дием бачаҳо. Як бор дигар сода карда мефаҳмонам. Баланди асосият чист? Баланди асосият ин ҳасосияти организм ба ягон антиген, аллерген, ба чизи бегона. Чизе ки структураи ба структураи организм мувофиқат нест, ана ҳамин мебошад. Он ба чор типи асосӣ ҷудо мешавад. Якум, дуюм, сеюм, чорум. Дар типи якум антиген озод ба ҷисм бегона, ба организм бегона ҳаст ва чизҳои бегона. Антителла бошад иммуноглобулин J часпида дар ҳуҷайраҳои фарқи ҳамон бошад. Вай ҳама вақт часпида ҳаст ба онҷо. Ҳама вақт часпида ҳаст. Дар типи дуюм антиген ҳама вақт часпида дар бофтаҳо. Дутта мисол овардам эритросит ва мембранаи базалии ҷигар. Антителла бошад иммуноглобулин J ва M.
ایمونوگلوبولین G و M میباشد. در تیپ سیوم آنتیگن اوزوت است. اوزوت آنتیتل در ایمونوگلوبولین G و M این هم اوزوت است و این هر دوش خون گردش کرده میتواند در ارگانیسم پوچک بمیرود، دست بمیرود، سر گردش کردن نمیتواند. این هر دوش گردش کردن نمیتواند. انا تیپ سیومش میتواند در لبوجو میتواند. چورم آنتیگن ندارد و فقط از حجره ارگانیسم حاصل میشود، یعنی از تی لیمفوسیت به لیمفوسیت شروع میکنه. انا همون بچه ها میرویم با مکانیزم یکمی تیپ 1